Ассалом. Ассалом. Чӣ шумо? Дуруст. Саломатиён азми? Худтон дурустми? Номатон зе шумо, э? Саидҷон. Саидҷон. Саидҷон чанд сола шумо? 5 сола. 5 сола. Ҳамон иврит зе мекунед ку шумо? Падарка. Да, дунушан зеш бошад. Чупа-чупс. Чупа-чупс, а? Одамои калон 35 сола. Шоколад. Шоколад. Да. Сон худтон мехӯред ҳамаша сё? Да. Одамои майдава ми калон ба ҳама яхр мекунед ми? Одамои калонове ҳамин ми? Дуни ту падаркаве? Маъқул мешавад меоитон? Да. Хурсанд мешавам ӯ худе чупа-чупс овард. Да. Ким мемхка дидид шумо? Ким бе? Ким мемхе тӯҳфа кунед хурсанд шудам? Вай мама падарка. Ҳа, шумо кадан, шумо худтон хурсанд шудед. Аку оитон ҳама мемхе хурсанд мешаванд чупа-чупс бе. Да. Молодец. Ким кард шумо падарка? Я бугӯед чӣ номашон? Дамир. Дамир. Дамир ошнотон ме? День рождения-тон бе ме? Ҳа. Хорошо. 8 март бе чӣ? 8 март иди ки? Калоно. Иди калоно. Иди мардҳо ме ё занҳо ме? Калон. Мардко. Духтаро. Духтаро, занҳо, а? Да. Ва ҳоло чизе кунем беҳтар ба ӯто? Пицца. Пицца. Хот-дог. Пицца, хот-дог пухтатим ме? Гарму доға? Да. Хурсанд мешавам? Бо ёнаш бегон сумонем? Не. Фриям қош кунем? Не. Чӯ? Ё хел намека. Хел неме. Фақат пицца маъқул мевад. Да. Хонаготон пицца мебарид мекун? Чанд кас шумо ака ока? Духтар укотон, бучтон меям? Бувам вай. Очам вай. Очтон. Очкалонам вай. Ҳамашон пиццаи назм бинам. Да. Пиццаи бо зефти дионаш би? Хот-дог. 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 Гамбургерам қош мекунед на айтёт? Не. Чӯ? Ту бандикчо хушрӯ кида тикрокчи бе. Зӯр мешавад ку? Мешавад. На? Шуд гап нест. Хорошо. Хот-дог, пицца, гамбургера. Якта ёнаш бе фриям қош кунем зӯр мешавад. Хурсанд мешавам. Ана 8 марта падарки зӯр кид. Худтонам мехӯред? Чӣ қадаша? Якта. Якташа. Гап нест. Худатон калон шудан мехоҳед би тез? Ҳа. Чанд сола шудан мехоҳед як боре? 5 сола. 5 сола. Оз чанд сола ку худтон? 5 сола. Оз 5 сола ку? Бо 5 сола шудан мехоҳед? Чанд сола шудан буд? Хиёлтон чанд сола шуд? Як бора калон шавед? Ё неме? 5 сола. 5 сола шавед. Шуд гап нест. Барои ҳамин тез калон шудан мен шумо ба сиропи юнибон найку мехӯред, ин шерин де хурсанд шуда калон мешед, қадтон баланд мешад. Да? Якта ҳамин мехӯред, ин зӯр гӯед. Сразу одами калон мешед. Чон калон шуда куҷо кор мекунед шумо? Китшова. Китшова. Китшова кор медароед ме? Ёни ман бе? Ҳайт ёрдамчи. Гап нест, хорошо. Ойлик чанд пул ҷудо кунем шумо? 5 сомон. 5 сомон? Рафта омад ба расад шуд. Хонтон бе. Обед пули? Ҷудо кунем ме? Шуд, гап нест. Оянда калон шуд хеби китшоба, ман якта вакансия тайёр кун монам. Шудаги қабул. Баъди чанд сол кор мебид? 1 сол. Баъди 1 сол. Шуд, баъди 1 сол ман шумо мепоям. Ҳаминҷо кор ба омда, қати кор мекунем. Якта контракт мекунем, Шуд. Ойлик чанд пул гуфтид? 5 сомон. 5 сомон. А ин мӯл нашавада? Ҳамун нормалне. Ё кам кунем мисале? Мӯл неми 5 сомон? Не. Сале кун кам кунем, ҳозир кризис че де сале? Мале. Чанд пул кунем? Шумо устраит мекунад? 1 сомон. 1 сомон? Не, кун ман то индирче сахт кризис бори не. 3. 3 сомон? Да. Шуд. Договорам. Қабул. Баъди як сол ман шумо мепоям. Инаш мео, инаш ми шумо маъқул. Кадом меш? Креслое. Айнаш. Авеаш. Йогуртдор бошад шудди, а шумо бе? Вот в чём. Ва и гап. Сири гапа фаҳмидига. Гап нест. Хорошо. Шумо бо ман ба чизе тайёр кардед? Ягон чиз тайёр кардидме? Ки чо ба ман рафта мегӯям ё нишон медиҳам гуфта? Ягон шеър ми, суруд ми? Чизе тайёр кардед? Детский сад. Детский сад? Ба чизе ва? Шеър. А якта гӯед чи? Детский сад у нас хорош, лучше сада не найдешь. И споем это, как мы весело живем. Хорошо у нас саду, не найдут, она пойду. Мама раньше нас буди, раньше садик отведи. Молодец, гап нест. Кироя мехоҳам ба шеър хондагитон шумо. Бо активно ҷавоб додагитон. Мани шумо ба йогуртои молочный радость. Раҳматои калон шумо ба. Яъне истед, сахт саросем. Якта хайру хуш када, ҳама ба хайр гуфта, а? Ҳа, ба. Хайр, ҳамотон ки ҷавобитон. Сахт саросем, а, сиёқ шумо. Бевақт мондосед мегон чо? Не. Гап нест. Ҳамалаш ҳама якта бина кичо бентон гӯед, сон мебарем. Ҳаматон бентон, эси зӯр, ҳаматон битон. Хайр. О, ман инҷо нигоҳ кунед. Хайр, ҳаматон битон, эси кичо зӯр. Хайр, хайр, кичо бентон ҳама. Бо биданам ша. Раҳматои калон.